ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул карда ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе камхали чизо барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои ватсапи экранмуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аз куҷо хона рӯй кардан, аз куҷо замин ва аз куҷо квартира рӯй кардан ба шумо номбар мекунем. баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. фақат хонаҳо срочна, ҳамашон фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, ҳастанд хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз территорияи шаҳри Душанбе, аз территорияи шаҳри Кӯлоб, шаҳри Турсунзода, шаҳри Бухтар, ноҳияи Ҳамадонӣ, ноҳияи Қумсангир, ноҳияи Ёвон, шаҳри Ҳисор ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ва итминон аз ҳавлиёи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб ва дигар тарафҳо аз ин хел чизоам ҳастанд. нархҳо фақат нархҳои арзон кардем, ҳамашро мақсад ки барои шумо тайёр кардем, метавонед ки навора то охираш тамошо кунед. ва курси имрӯза 127 сомонӣ марамат рафтем навора сар мекунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва ба самти Тоҷикистон бо равон кунанд ва намедонанд ба кӣ муроҷиат кунанд, мо ба шумо тавсия метаҳем грузоперевозки акаи Нозимам. ин ака борои шуморо аз территорияи Москва қабул карда, ҳисоб карда килоша ба самти Тоҷикистон меоранд. ҳар чори рақамҳошон кор мекунанд, ҳар чори дӯстони азиз, ҳар чори шуда мақсад ки ватсап доранд. агар борои шумо ай 100 кило зиёд бошад, омада худашон ай ҷои зистон ботона қабул мекунанд ва ҳисоб карда мақсад ки мебаранд. рейсҳошон ҳамаш наздик дӯстони азиз, мақсад ки рейсҳошон тез ҳастанд. доставка ба Душанбе, Рега, Шаҳри Нав, Ҳисор, Файзобод, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Бухтар, Калхозобод, Қумсангир, Московский, обшиам тарафҳо оварда мерасонанд. кадоме ки ягон бор равон кун бошад, намарамад рақамҳошон мондагаст, занг занед, маълумоти пурра ва аниша аз худашон гирен, айноми кадали мо салом расонем. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, ки срочнаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши қуртобхонаи олӣ, пеши магазин. дӯстони азиз, дар пешаш мақсад ки супермаркет, балнисаи марказӣ ҳама чи ҳастад. хоб духонага квартира ҳастае, ки дар 8 ошона қарор дорад, доми 11 ошона ҳастае, ки 48 квадрати метре. духонага квартира дар 8 ошона, доми 11 ошона, 48 квадрати метре. дӯстони азиз, хонаҳо тайёр аст, фақат ки абойша мекашем, мақсад ки зиндагӣ мекунем, мақсад ки фармони ремонт карданам ҳастад. доми замона дӯстони азиз, ба қарибӣ дома месупорам. хоб дӯстони азиз, наздикиш дар бозори, мақсад ки бозор, балнисаи марказӣ дӯстони азиз, хоб мактаб, садик, супермаркет ҳастад дӯстони азиз. айни ҳол ремонтош дар падезош дӯстони дар ки дар падезош дӯстони азиз рафтааст рӯзҳои наздик дӯстони азиз, мақсад ки мақсад уже фармони ремонт ҳамаша метиҳанд. хоб хай ҷои беҳтарин аст. нархи квартира 298 000 сомон аст. боз муомилаи хуб дӯстони азиз дорад. доми замонави дӯстони азиз, лифтам дорад, мақсад ки мечаспонам бар наздикӣ. бо худтон ҳамаша маълумотша мегирем. мақсад хонаҳо тайёр, фақат ки абойша ба дили худтон мекаша, метавонед ки бо маълумотша гиред. 298 бо савдои хуб ва муомила дӯстони дар назди квартира мешавад. ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисобшо, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон ватсапам дорад. шахсоне ки мехарем марамат, ҷои беҳтарин ҳамааши дар пешаш аст, метавонед ки маълумотша бо гиред. 80 сумуш бо муомила савдош дар назди квартира марамат тамос гиред. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад дӯстон, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон, заправкаи Фирӯз. дӯстони азиз, як аз 12 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки ду хона кардагӣ ҳастае, ки якта калидор, як кухни, як баня, як ҳоҷатхона дӯстони азиз дар берун. гирди хона маҳкам дӯстони азиз, дарвоза часпондагӣ ҳастае, проектҳои нав кардае, хона коробкаи беремонтаи срочна фурӯшия. адресша бо мегем шаҳри Душанбе, поёни корвон, заправкаи Фирӯз. яку аз 12 сотиқ замин дорад, ки ду дар хона қатъи калидору баняу кухнию ҳоҷатхона дӯстони азиз ҳастае. нархи хона бениҳоят арзон, срочна мегӯяд 168 000 сомон аст. боз муомила ва савдо дӯстони азиз дорад. ин ҳамин рақамҳои ҳавилони соҳибшона, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон ватсапам дорад. 168 бо муомилаи хуб дӯстони азиз дорад. оиди хона дӯстони азиз, кадоме ки мақсад маълумот мехоҳад, ягон саволу иловагӣ, марама занг занед. ҷои хуб, ҷои мақсад ободӣ, ҳама чи магазин, мактаб дар наздикиш ҳастад. коробка 168 муомила ва савдо дорад, марама занг занед.
ва одамое ки ҳам хеле хонаҳои фурӯш дорен, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо компания худон ки реклама карданд, дар рақамҳои болобуда 20 та мақсад ки муроҷиат кунед, сурат маълумотро бикунед, мо рекламада мегузорем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастед дӯстон. срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки, ҷамоати Қиблаӣ, деҳаи Курупаи Дӯстони аст. Бо маълумотои бештарша мегирен срочна фурӯшӣ. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастае ки обсӯ дӯстони азиз дорад. 6 сотиқ замин, 4 дар хона бо калидораш ошхона байна дӯстони азиз ва подвали 12 метра дорад дӯстони азиз. се тарафи ҳавлӣ дӯстони азиз маҳкам ҳастае. баъд мақсад ки бо отделни 12 ба 3 фундаментҳои варемикаҳошам бо рехтагӣ ҳастае. хоб дӯстони азиз бо кирпични мақсад ки кожни мегӯяд мақсад тайёр шудагӣ ҳастае ва светчам пастия дӯстони обшам проблема нестае. мактаб, масҷид, роҳуш асфалтае дӯстони азиз. хай ҷои беҳтарин ва мақсад ки хонаҳо ҳамашон мақсад ремонт кардагӣ аст, фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ. боз адреси як бор дига мегӯям шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки, ҷамоати Қиблаӣ, деҳаи Курупаи дӯстони азиз. нархи хона 290 000 сомонӣ ҳастае. боз мақсад ки муомила дорад. бо пеши хонаш хеле мақсад ки битор рехтагӣ бо навес ҳам дорад. гирдаш се тараф дӯстони азиз маҳкам мақсад ки дуюна дидасем бо дар видео ҳамаш маълума подвали 12 дӯстони азиз мақсад 12 метра обшин калон. 290 таша мека бо кадоме ки мехара бо дӯстони азиз мақсад ки муомила мегӯяд мекунем. якумаш рақамҳои билайн дастии ахираш 95 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои растии ахираш 2901 ин аста ватсап дорад дӯстони азиз. ҳама чи дар наздикиш мактаб, масҷид, мақсад чизои лозимӣ ҳастае. марамат дигар маълумоти пурра аниқша аз рақамашон гирифт савдо бо мешавад. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Чанор Имомонов дӯстони азиз, яъне Камола ҳамҷода қарор доштае. шаҳри Душанбе, кӯчаи Чинор Имомов, хоб Камола, яъне ки ноҳияи Шоҳмансур да. хоб заминашон 2,75 навистиян соҳибшон қариб ки 3 сотиқ мешавад, қариб 3 сотиқ мешавад ва 3 дар хона бо калидори ошхонаву баняву кухӯри дӯстони азиз дорад. 3 дар хона баъд 2 таи дига мегӯяд бания ҳастае ва 1 таи дига ҳуҷратхонаи калон дӯстони азиз, бо 1 таи дига ошхонаи мақсад калонтар. инам хеле маълумото. гирди хона маҳкам ремонт дӯстони азиз кардагӣ ҳастае. кухни гарнитур обсӯд ҳастае ва нархи хона 490 000 сомонӣ ҳастае ки боз мегӯяд муомила ва савдо дӯстони азиз мешавад. хона мегӯяд фавран мегӯяд фақат фурӯхта мешавад. алиш вариант нестае. одамое ки мехарем дӯстони азиз рақамҳои вавило ва рақамҳои ватсапшо шахсони даркор ҳастае. маърама занг занем, маълумоти пурраша гирем. хоҳиш мекунем ки лайкотона ба хотири меҳнатои мо лайка ҳозир ин бародар худод лайка зан ва навбат охираш тамошо кунед чӣ хона ки даркор ҳастае пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Борбад 21. сехонага квартира ҳастае ки дар панҷум ошона қарор дорад. 60 квадрати метра беҳтарин ремонт кардагӣ дӯстони азиз. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Борбад 21 дӯстони азиз. сехонага мега соҳибшон дар панҷум ошона 60 квадрати метра. боб свет таъмин ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни, термос ва ремонтҳои беҳтарин дӯстони азиз бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ. квартира мега дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 480 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. нархи он 480 бо савдо мешавад. ин ҳами рақамҳои соҳибшона рақамҳои вавилон. шахсоне ки мехарем маърама дӯстони азиз занг занед маълумотша гирем. ва нагуфтанона бозам такрор шавад, касе ки мисол хонаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон чизе ки барои фурӯш дорад мо рекламада мемонем. маърама сурат маълумотша дар рақамҳои болобда 2020 ватсап, имо, телеграм дора мо рекламада мемонем. лайка дӯстони азиз занед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон. срочное қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабо дӯстони азиз. рӯпарош мегӯяд магазинае ва лаби каналда мега соҳибшон. дӯстони азиз заминашон 2,5 сотиқ замин ҳастае, қариб ки мақсад 3 сотиқа 2,5 сотиқае дӯстони азиз ва 3 дар хона кардагӣ ҳастае. хонаш мегӯяд коробка ҳастае. 3 дар хона ва ҳуҷратҳои хона мегӯяд 100% ҳастае. об ҳаст мега, светам ҳастае. ҷои беҳтарин мегӯяд лаби канал дӯстони рӯпарош бо мегӯяд магазине. хона коробка бо далшихтон дигаша мекунем. хеле хонаҳои бараки пасткадагӣ болош пӯшондагӣ. бо дӯстони азиз маълумотша мепурсем. нархи хонаро мегӯяд 95 000 сомон мегӯем бо муомилаи хуб ва савдо мегӯяд мекунем. ина рақамҳои мегафони соҳибшон. кайсида ки даркор аст аз шаҳри Ҳисор Уртабо дӯстони азиз маърама занг занед маълумотша гирем. роҳи мошингард ҳам дорад. маърама тоқа сум.
мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ гардиши Ленинград гуфтагӣ ҳастае соҳибшон. Духонага квартира ҳастае ки дар чорум ошона қарор дорад 53 квадрати метрае. дӯстони азиз бо обсвои таъмин ҳастае мега соҳибшон ҳуҷҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонт мега дорад. Инам хел сайстияни. Дигар маълумотои боқимондаша худтон занг зада ҳамаша аниқ када гирен. Нархи квартира мега 410 000 сомон ҳастае бо муомила савдош дар назди квартира. Шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ гардиши Ленинград. дӯстони азиз квартира дар чорум ошона, духонага 53 квадрат. Марамат срочно занг занед. мегзарем ба ҳаштум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Зафаробод гуфтагӣ ҳастае ҷамоати деҳаи Ситораи Сирхда. 5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки временка ва се тарафаш мегад босмен блокати мегад маҳкам кардагия. дӯстони азиз хоб аз роҳи калон мегад тақрибан мегад то худара 300-400 метр мега роҳ ҳастае. босмен блок се тарафаш маҳкам. дӯстони азиз Ситораи Сурх деҳаи Зафаробод ноҳияи Ёвон да. нарша мегад 95 000 сомон мегем бо муомила мегад мекунем. ина рақамошон ҳастае тисел кадоме ки дар кор ҳастае аз тарафҳои Ёвон марамат ина занг занед. бо муомила ва савдои хуб мегад дорад срочно мегад тоқа сум. дӯстони азиз мақсад ки як ҳамаи дига бо мегад сангам оварда мегад инаш мегад падарка ҳастае ай бо камтар мақсад ки маҳсулотҳои сохтмонӣ 95 та савдои хуб мегад меша марамат занг занед. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз срочно. хона қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ дар кӯчаи Сино гуфтагӣ ҳастае соҳибшон пеши мактаби Дуда. дӯстони азиз заминашон 2,7 сотиқ замин ҳастае ки 2,7 сотиқ замин ва 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки обсветаш ҳастае ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. ним хеле чизо дорад дӯстони азиз хай як хонаш ду хонаш ремонт кардагӣ як хонаш ремонт мегад кардагӣ ҳастае. дӯстони азиз ноҳияи Ҳамадонӣ кӯчаи Сино дӯстони азиз дорои 3 дар хона ва як хонаш бо ремонт дигаш ки беремонт дӯстони азиз 2,7 сотиқ замин пеши мактаби Дуда будае. геди хона маҳкам хай бо ҷои хонакунӣ дорад. нархи хонара мегад 195 000 сомон мегем бо муомила мегад мекунем дӯстони азиз ва рақамошон мегафон ҳастае. кайсида ки дар кор ҳастае марамат занг занед. хоҳиш ки ба хотири меҳнатои мо я лайки бепула дар андоре занед ва навори моро дар то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино ва ини Городок навбаҳо Дуда. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад 40 квадрати метрае. бо обсвои таъмин ҳастае ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонташ хай созае. ака замонавӣ нестае не ки барои зиндагӣ мешавад. дӯстони азиз ҳамин ремонтҳои ҳамин солҳои 1 сол 2 сол пешина ҳастае. ҳамин хел бо хай худтон маълумотша мегирем. нархи квартира 475 000 сомон монҷанд бо мақсад ки муомила меша ҷои нағза бегирем хеле ремонти нави хеле кадагия. дӯстони азиз нархи квартира 475 та савдо мешавад. рақамҳои поёмдасти рақамҳои дастии соҳибшон кадомида ки дар кор ҳастае метавонем ки маълумотҳои пурра аниша аз ҳамин рақамҳо гирем. одамое ки дар навори мо агар маҳқули квартира ки хона ки замин ки наёфта бошен дар комментар ҳастае ки аз куҷо ба шумо дар кор ҳастае. мо дар видеои оянда гуфтагӯи шумо ҷудо карда пешкаштон албатта мекунем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки коробкаи рамоя бурга реклама кардем хайрости кап харидори худша наёфт бо мақсад ки реклама да павтор шуд дӯстае. хона қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун Қумсангида дар далина 14. 12 сотиқ замин ҳастае ки ду хонаи коробка кардагӣ ҳастае ки мақсад болошро пӯшонда. нархаш 42 000 сомон ҳастае боз мақсад ки муомила дорад. ноҳияи Ҷайҳун Қумсангир дар далина 4. хоб инам хеле хонаи коробка ва 12 сотиқ замин дӯстони азиз бо инам хеле сангпанг овардагӣ хай кайсида ки дар кор бошад. рақамошо дар поёни видео мондагӣ ҳастем. ман буду кадомида ки дар кор ҳастае мақсад ки мехарад метавонем ки маълумоти пурраша гирем. барои харидори аниқ муомила ва савдо дорад. мегзарем ба 12 ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз хонаи фурӯшии навбатӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар наздикии маслабойкӯҳои ҳоҷишариф гуфтагӣ ҳастае соҳибшон. шаҳри Бухтар дӯстони азиз назди маслабойкӯҳои ҳоҷишариф да ҷойгира мегӯяд соҳибшон. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳош мега 5 баси дӯстони азиз ва ҳамин хел чиё калидори калон мега дорад.
واسه کخنی بانیات تون عزیز اوج مگه و تپرودا سایت تون داکومنتوش مگه سات کویزا بو بیشتر معلومات مگه طریق تلفن گیردی خونه پول نخود محکمه اوشخونه بانیاش عدلنی ای دیدین که درون خونه چه خلای نرخ خونه را مگه 360 تا میگیم بو میگه که معامله و سودای خوب میگه میکنیم تون عزیز این رقمشون موندگی رقمای میگافون کسی دکی در کور هست میتونید که معلومات پورش زنگ زده گیرین معلومات مو رقم میکنیم خونه زمینه ماشین رو که رقم میکنیم کسی که مثال در نوار مو خونه مخولی نیافت در کامنتر نویسد مو در ویدیو آینده از فروش شده جدا پیشکش میکنیم میگذاریم با 13 کوارتیر فروشی هستی سروچنا قرار دارد در شهر تورسون زوده یعنی که ریگارد در سیوم میکرورایون تون عزیز نزد سوپرمارکت مکتب بزرگ در پیشش دو خانگی کوارتیر هستی که در دوی ماشین قرار دارد 62 کوادراتی متر باب سوی تامین است حجت خانه آشخانه بانیا کوخنی تلویزیون عزیز داره و اینچنین حجت خانه میگه هست تخ پاسپورت دارد سون عزیز در دوی ماشین هستی با تعمیری زمانوی چخیلی گفتم مقصد که سوپرمارکت مکتب بزرگ همش در نزدیکش است نرخ کوارتیر میگه سروچنای 395,000 سومونی است باز معامله و سودای خوب میگه دارد ریمونتش بهترین زمانه دوستانه جوشجویی خوبه این رقم مگافون ایستایش نموندگی است رقم 43 کدومی که در کور است تریتوری شهر تورسو زاده مرما زنگ زنید خونه زمینه کوارتیر ماشین چیزی که باشه مو رقم میکنم در رقم های بالا بوده 20 تا سرعت معلومات روی که این بود نواری بزنیم تا ویدیو آینده